агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 20 марти соли 2024 аз ошкор шудани як ҳолати ғайриоддии тасарруфи маблағҳо дар почтаи шаҳри ваҳдат хабар дод. бино ба гузориши маркази матбуоти агентӣ зимни гузаронидани санҷиши молиявию хоҷагидорӣ дар фаъолияти марказии алоқаи почтаи шаҳри ваҳдати хадамоти алоқаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муайян карда шуд ки аз соли 2019 то моҳи ноябри соли 2023 аз тарафи маркази зикршуда ҳамчун субъекти бевоситаи таъминкунандаи муассисаҳои давлатӣ бо рӯзномаву нашрияҳои ҷумҳуриявӣ дар шаҳри ваҳдат ба ҷамоати деҳоти баҳори амин шаҳр ба маблағи 160,950 сомонӣ рӯзномаю маҷаллаҳои обунавӣ тақсим карда шудааст. гуфта мешавад ки маблағи обуна аз тарафи шахсони масъул ҷамъоварӣ гашта ба директори маркази алоқаи почтаи шаҳри ваҳдат Тоиров давра ба давра супорида шудааст. аммо Минбаъд Тоиров ҳамчун шахси мансабдор ба ҳисоб рафта қасди тасарруфи молу мулки давлатиро назди худ пеша намуда баъди давра ба давра ба ихтиёрдории худ қабул кардани маблағи 160,950 сомони онро ба хазинаи марказ ворид накарда бо роҳи аз они худкунӣ тасарруф ва ба эҳтиёҷоти шахсӣ сарф кардааст. оид ба ҳолати мазкур нисбат ба Тоиров бар асоси моддаи 245 қисми 4 банди б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон бо иттиҳоми тасарруфи маблағҳо ба миқдори махсусан бузург парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида бо тасдиқи фикри айбдоркунӣ ба додгоҳ ирсол карда шудааст. бар асоси қисми 4 моддаи 245 ба мансабдори ҳамакнун собиқ ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 1824 то 2700 нишондиҳанда барои субҳо яъне аз 131,000 то 194,000 сомонӣ ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 10 то 15 сол бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шуда бо фаъолияти муайян ба муддати то 5 сол таҳдид мекунад. аммо агентии мубориза бо коррупсия дар гузоришаш гуфтааст ки дар рафти тафтиши пешакӣ зарари ба давлат расонидашуда ба пуррагӣ барқарор шудааст. ин имкон медиҳад ки мудири маркази алоқаи шаҳри ваҳдат дар додгоҳ бо ягон ҷарима халос шавад.